дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи фархундапай маросими ифтитоҳи стеллаи рамзӣ дар нуқтаи пайванди сарҳадҳои давлатии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон доир гардида, ин падидаи нек бо ҳарфҳои заррин дар таърихи дӯстии мардуми тоҷику ӯзбек ва қирғиз сабт хоҳад шуд. Чорабинӣ дар доираи маросими имзои шартнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишвар сурат гирифта, дар он муовинони сарвазири се кишвар ва сокинони вилоятҳои наздисарҳадии Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон иштирок намуданд. Сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муҳтарам Садир Жапаров ва муҳтарам Шавқат Мирзиёев дар фазои тантанавӣ дар маросими ифтитоҳи фосилавии стеллаи рамзӣ иштирок намуданд. Дар майдони ифтитоҳи иншоот садои карнаю сурнай ва мусиқӣ танинандоз гашта, дар чеҳраи иштирокдорони чорабинӣ шодиву нишод, эҳсоси умед ба ояндаи равшан ва итминони комил ба он ки дӯстиву ҳамкории се миллат дигарбора рушд хоҳад кард ҳувайдо буд. имрӯз албатта кушода шудани ин муҷассама ин рамзи дӯстии се халқ аст, вале гузашта аз он асрҳои аср ин рамз халқҳои моро бо ҳам пайванд нигоҳ хоҳад дошт. нигоҳ кунед, он як пойдевор дорад ки аз он се шоха баромадааст, яъне ӯзбек, тоҷик ва қирғиз. ман фикр мекунам ки ин рӯз дар саҳифаҳои таърихи давлатҳоямон бо ҳарфҳои заррин сабт хоҳад шуд ва ин муҷассама чун рамзи дӯстии се халқ асрҳои аср боқӣ хоҳад монд. ба шарофати сиёсати дурусти роҳбарони давлатҳоямон имкон пайдо кардем ки боз ҳам бо ҳам рафтуомад кунем, муносибатҳои дӯстиямонро идома диҳем. бо шукрона аз он ки дар як замин зиндагӣ дориму аз як ҳаво нафас мекашем, бояд ки мо қирғизҳову тоҷикон ва ӯзбекҳо дасти ҳам гирифта чун дӯсту бародар зиндагӣ кунем. бояд гуфт ки муҳимияти ҳифз ва таҳкими ҳусни ҳамҷаворӣ ва робитаҳои мутақобилан судманди се кишвари ҳамсоя Тоҷикистону Ӯзбекистон ва Қирғизистон ки дар асоси арзишҳои умумии рӯҳонӣ ва анъанаҳои ғании дӯстӣ бунёд ёфтанд ва эҳтироми мутақобила ки аз қаъри таърих реша мегиранд, зимни мулоқоти президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо президенти Ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров ва президенти Ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавқат Мирзиёев таъкид гардид. Президенти давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба имзорасии шартнома миёни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон дар бораи нуқтаи пайвастшавии сарҳадҳои давлатии се кишварро рӯйдоди бисёр муҳим арзёбӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки ин рӯйдод рамзи эҳтиром, ҳамдигарфаҳмӣ ва талоши муштарак барои сулҳу шукуфоист. Собир Аюбӣ, Саҳбон Қурбонов, Ахбор.